81-солагии Оғохони чаҳор пешвои Исмоилёни ҷаҳон дар Тоҷикистон низ таҷлил хоҳад шуд. Масъулони маркази Исмоилёни Тоҷикистон 13 декабр дар суҳбат бо радиозудӣ гуфтанд, ки ба ин хотир рӯзи чоршанбе барномаи фарҳангие дар назар гирифта шудааст. Моҳи июли имсол 60-умин солгарди ба тахт нишастан ё имоматии Оғохони чаҳорро дар душанбе ҷашн гирифта буданд. Шоҳзода Карим Оғохони чаҳор дар миёни исмоилиҳои Тоҷикистон нуфузи беандоза дорад ва мардум барои кӯмакҳои билоивазаш дар мушкилтарин солҳои ҷанг аз ӯ сипосгузор ҳастанд. Шоҳзода Оғохон тарҳои зиёдеро тавассути бунёди ҳамноми худ дар Тоҷикистон ва Осиёи марказӣ пиёда мекунад, ки аксаран тарҳои башардӯстона мебошанд. Шоҳзода Карим Оғохон 13 декабри соли 1936 дар Швейтсария ба дунё омадааст. Имоми ҷомеаи исмоилиҳо дар 25 кишвари ҷаҳон буда 15 миллион пайрав дорад, ки бахши умдаи онҳо дар Африқо ва Осиё ва Афғонистону Покистону Эрон зиндагӣ мекунанд. Бузургтарин ҷамъияти исмоилиҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон аст, ки шумораашон беш аз 200 000 нафар гуфта мешавад. Шоҳзода Карим Оғохон 11 июли соли 1957 баъди вафоти бобояш Султон Муҳаммадшоҳ Оғохони сеюм имоми исмоилиҳо эълон шуд.